ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад ба шумо оиди саҳми милитсияи Суғд дар пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ маълумот медиҳад. дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳарчанд таи 2 ҳафтаи охир рӯйдоду воқеаҳои хубу дилпазирро аз сар гузаронидем, мутаассифона ҳодисаҳои ҷиноятӣ ва ҳуқуқ вайронкунӣ низ ҷой доштанд ки содир шудани он ба шаҳрвандон зарари ҷисмонӣ ё молу мулкӣ расонидааст. ба сархати гузоришҳои барнома таваҷҷӯҳ кунед. зан шафари омӯзгорашро ба ҳалокат расонид. паёмади муноқишаи оилавӣ. Намедонам чанд та зикр мекунам. як бор зиёд задаги шумо я? дар хуҷанд ҷавони чапдаст ба дасти милитсия афтод. намехостам корам хешид мас будам. чеҳраи ғоратгарро дар истаравшан ошкор карданд. Kork, yani man همین korktu ve بچه مراجعت کرد. ҳабси маъмурии 7 рӯза оқибати дилхушӣ бе мавриди 3 ҷавон. чорводуз дар Конибодом дастгир шуд. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.